Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Ҳозир мо дар пеши Гулистон истодагием, пеши магазинода. Ҳаминҷа мардаканта кор дора. Ҳозир мебиёяд тарафи хонаи хуштоманам рафтестем. Дӯстони азиз, то охири видеоро тамошо кунем. Мо ҳавлӣ рафтестем. Дар ҳавлӣ камтар кор ҳастай. Номбандия имрӯз бо мо бошен то охири видеора. این طرفای 46 میکرورایون های دوستانی عزیز، طرفای 61 میکرورایون قریبی همونجا دایم. نه به طرف کاروان، پایان کاروان رفتیم. تماشا کنین. خوشگیرامان می روی ای جانی من بی من مرو ای حیاتی دوستان در بوستان بی من مرو خوشگیرامان می روی ای جانی من بی من مرو. اینجا тамошобинони азиз, орди гандами қатъи хамир кардестем, ҳам орди сафедам аралашай. бо хамирмо бедрош бо хамирмо нон мебандем дар чагдон. нони бамаза фатира мекунем. ҳозир бо мо бошен, тамошо кунен. давоми видеора лайка бимонен то охири видеора бо мо бошен. ای فلک بی من مگرد و ای کمر بی من متاب ای فلک بی من مگرد و ای کمر بی من متاب ای زمین بی من مباشو ای زمان بی من مرو ای زمین بی من مباشو ای زمان بی من مرو خوشگیرامان می روی ای جانی من بی من مرو ای حیاتی دوستان در بوستان بی من مرو. این جهان با تو خوش است و آن جهان با تو خوش است این جهان به من مباش و آن جهان بی من مرو این جهان با تو خوش است و آن جهان با تو خوش است این جهان به من مباش و آن جهان بی من مرو شب زیر رویت ماه رو این خیشتن بیند سفید شب زیر رویت ماه رو این خیشتن بیند سفید من شبم تو ماهی من بر آسمان بی من مرو من شبم تو ماهی. اینا دوستانی عزیز, خمیر راست کردستیم. خمیر رسیده با орди гандамия дар чагдон. ҳозир мепазем. шумо тамошо кунед то охири видеора лайка фаромӯш накунед. ҳозир ҷада орд пошидем. хамирмон бо орди гандамӣ. хамир орди сафеду орди гандамӣ якҷоя. орди хали сеюм сортай, чорум сортай. ноной бамаза мешавад.
дар ҳавли хуштоманам ина нонпазӣ буда бархардем дам тухмои мурғои хонагии тухмош бардахардем як тайта гудако вардестиан да як рӯз чандта тухм мекардай то 20 тухм мекунам мурғош ина хамирмон тамошобинон расидагӣ дӯстони азиз ҳозир фатира шӯридестем нонора рост кардем бо фатир шӯридестем иҷада фатир монда об намак орди гандимӣ қати фатир кардестем ҳам орди сафед яҷоя орди якм сорту виши сорт неву якм сорту орди гандимӣ фатири кӯракӣ шӯридестем барои шакароб дар ҳавлӣ бо бамазза мера шакароб ҳама касе бисёри қатӣ ина дӯстони азиз тамошо кунед шакароби очагии деҳқонӣ меша ҳозир баъди нонора пухтан ина фатир монам сахт так бояд бишӯрем анам хе сахт мушт мезанемша сахт мешӯремша гӯё хали фатири кӯракӣ бояд сахт так боша зани ҳеварм кадестай дӯстони азиз инам канал дора канали Омина лайф дароен тамошо кунем пухтупазои ба маззае ки рецептш осонай бо роҳи осонӣ ҳами бе ягон таъриф дар омада тамошо кунен обуна шавен дастгирӣ кунен каналои мора дӯстони азиз фатирмон анамихи сахтаки хушрӯ омадак дута фатир кардем инаи ду фатир инаи ноно дӯстони азиз иҷа дуташа майдача кардем инам қадар нон шуд дӯстони азиз и дута майдача тунукия тунук када мебандем ҳай бо нишон метиҳем тарзи пухтанша шумо то охира тамошо кунем фақат ҳам хе болоша ҳам дастархон партофтем ҳам килёнка рӯ мегирад ҳаминҷа камтару то алова гирон кардана ина нонои тунукча чапоти
дӯстони азиз, шакароба дар берун болои столда бировардам. Пеши ҳами фатирода бировардам тайёрак 3 тавақда мо шакаробка дестем. Инҷа бисёрием якта майдачаш барои кӯдако, калонош барои одамои калон, шакароб инҷа майда кардестем. Дикаса ҳозир тайёр шудестай. Шакароби бамазза, ҳама шираш биромадагиай, ҳамаи изелену ай ҳавли худмонай, ҳам гашничи укроп, ҳам пиёз, ҳам ҳами пудинаву райҳон ай ҳавли худмон. Бениҳоят шакароби бамазза омад. Бо дар берун дар замин партофтагӣ шиштем, ҳатто дар болои кат нашиштем. Дар замин ҳамихе қолин партофтагӣ чӣ партофтем курпачаву дастархон беҳад салқинаки хушрӯ. Ина тамошобинони азиз, иҷада донои мурғояй, мурғай хурӯзай индукай тамом чи ҳасташ. Мо фақат тамошо кунем. Ина ё ҳамаш клеткадан ҳуй кунаншон ҳавлира ҳамара ҷазир мекунад. Ина иҷадан бо чӣ пародай ҳастан аҷоиб. Ана уҷа бо клеткора ди ҳамашда ҳам халия ба парида. Инҷа сафед хурӯза. Ина бинешо дон хурдистянан. Инҷа дон мехӯран. Инҷа ҷои донора мерезан. Хушрӯй бо инҷада обошона би банкашона чапа кадиян. Поёнда ина серияда якта дута серияда дирношонда ҳастай. Бо навҷодай ҳозима бадрини ҳавли. Инҷа ҳавлияй дӯстони азиз. Инҷа усма. Усмарам нишонтиям. Ина усма мекашем иншолло. Қошора обтием. Инҷа зеленай, инҷа пиёзай. Инҷаш гашнич. Ана иҷадай бо уҷа дирндам ҳастай дӯстони азиз. Тухм мекадаги уҷа дирнай. Ина иҷаам серияй. Ёш майда-майдая. Баъд ина иҷада ҳастай бо сагам нишонтиём. На уҷада рексай сагм. Рекс фами сиёмка дорам. Ана подписчика омада салом дод. Ана тамошобинон. Ин мурғак ҳайрон шудай нигоҳ кардестай. Ай ҳавлида ҳамаи чи ҳастай.
дӯстони азиз, Зайнаб ай боғмон инҷа боғмон ай севчиндай ина севои бамаззаи ширинак кисоҳо пури сев диден хай себои бамазза ина ҳабоғ ина сев боз Зайнаб хирсанда ина бода ҳавои тоза ина душанбе полиам ҷа чиқа хушрӯ метован пеши мошинбозор дай ҳавли мо дӯстони азиз ина ҳавои хушрӯи гарм немҷа агарот ҳамаи чи буромадагия ози бо камта корорашавам агарот ҳам нишон метам анаи бо гылора дидам чиқа ҳавасам кард и гил аҷоиб хушрӯ ира бо ай пеш мебинӣ дырнакош хеле блеск дора блестящий хушрӯе ки бо ҳами лестницада мондагӣ то болора чандта ами тубак беҳад хушрӯ ҳами хефассонак и гил хонара хушрӯ мегира хонара фассон вича медарои дилат кушода ҳамеша гилвакора мебинӣ бо гил кадиян гили шапарак боша ранги шапаракай беҳад ма гила нағз мебинам ма як сол дар Ленобод ҳами гил доштам я 30-40 дона гил доштам баъд ҳаво хунук шуд дар зимистон кухни хунук буд гило якта якта хунук шон задак ба баъди бас кардам дигар гил парварӣ накардам ха гилои хушрӯ доштум агани ина ҳавли инҷода ҳамаи чизо коридагӣ ҳами дарахти себа мебинам ҳавасам мекунам себои бамазза ҳам дар боғ дар уҷа боғи калони бадам неста дигар чизо бо дар уҷа коридагия зелену бисёрш бо дар уҷаян ҳам дар иҷа ҳам дар уҷа дуҷода беҳад хай ҳавли нағзай дил фурояй дӯстони азиз ба ҳамин влога ба поён мерасонам то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.